салом дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Конибодон, поини Секубра, кӯчаи Отиқов 130 фурӯхта мешавад. хона аз 6 сотиқ иборат ҳаст ва инчунин оби нӯшокӣ, дарахтони мевадиҳанда, инчунин ҳавз ҳам дорад, инчунин подвал ҳам дорад. дӯстони азиз, хона иборат ҳаст. видеоро бо диққат тамошо кунед. ҳама хонаҳои ба навор мегиранд. нархаш 600 000 сомон ба рубли русӣ 5 миллион рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад ва инчунин ҳама шароити хуб дорад. дӯстон, хуб, договоркати хоҳитонага чизошам меистад. дута дараш ҳаст, якташ аз вай тараф, якташ аз ин тараф. меҳмонхонаене ки фасон карда шудагӣ, абоёш нағз, кӯчидагиш нест. ҷояне ки ошхона, номери телефон дар экран ҳаст, метавонед ба тамос бароед. ва инчунин касоне ки хона фурӯхтанӣ ҳаст ё мошин фурӯхтанӣ ҳаст, метавонед ба рақамҳои 98 858 39 39 занг зада бошед. инҷо тайнавархона. инҷа ҳеҷ кас зиндагӣ намекунад, вале нав токошам ҳаст. ба ҳамаи шумоён якҷаҳон ташаккури зиёд, ки вақти худро дариғ надошта тамошо кардед. дӯстон,